24 тысячи 24? Зимой, да? зимой. А летом? Летом 17, 18. Здравствуйте. Какую вы зарплату получаете? ассалому алайкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони муҳоҷир, инак шабакаи голос мигранта мебошад. Ба шабакаи мо хуш омадед. имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо шумо дар якчанд хабарҳои хуб суҳбат кунем, то ин ки хотири шуморо каме ҳам бошад болида бисозем. дар шабакаи мо агар обуна шудагӣ набошед, марҳамат обуна шавед ва ҳатман лайк гузоштанро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, биёед пеш аз оне ки мавзӯъҳоро оғоз менамоем, каме бошад ҳам дар бораи сарпарастони шабакаи мо суҳбат мекунем ва мегузарем ба мақсади асосиямон. агар шумо мехоҳед ки барои иваз намудан, яъне аз нав намудани ҳуҷҷатҳоятон ба сарҳади Қазоқистон биравед ва намедонед ки бо кадом таксистҳо, ман ба шумо мана ин компанияро тавсия медиҳам. шумо ҳатман бо ин компания занг занед, шуморо ба сарҳади Қазоқистон худо хоҳад соқу саломат бурда мебиёранд ва ҳаққи хизматрасонӣ аз инҳо 5500 рубл мебошад. дар ҳолати шумо аз номи голос мигранта вақте сухан мекунед, аз шумо ҳамагӣ 5000 рубл мегиранд. бачаҳои беҳтарин ҳастанд. ҳатман занг занед ва ба дигар ёру рафиқони худ тавсия бидиҳед. хуб дӯстони азиз, яке аз хабарҳои мо чунин аст ки Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, ба Тоҷикистон рӯзи 9 ва 10 март сафар мекунад ва дар ҷараёни ин сафар қариб ба 20 шартномаҳо имзо карда мешавад. якчанд шартномаҳои хурсанди оваре ки ба имзо мерасанд ва якчандтои онҳоро ман ба шумо мегӯям, ин аст ки виза байни шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз байн гирифта мешавад, яъне тоҷикҳо метавонанд ба Ӯзбекистон бираванд ва дар муддати 30 рӯз дар он ҷо ки будубош кунанд ва бозгашта ба Тоҷикистон биёянд. ва дигари он бошад, яъне дубора ба роҳ мондани хариду фурӯши қувваи барқ, дубора ба роҳ мондани хариду фурӯши газ ва кушода шудани роҳи оҳани Тирмиз Амузанг мебошад, ки ягона роҳи оҳане аст ки хат вилояти Хатлонро ба Ӯзбекистон пайваст мекунад. дӯстони азиз, ба ғайр аз ин қариб 8 гузаргоҳи миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон кушода шуд ва чӣ тавре ки якчанд вақт пештар мо дидем деворе ки дар солҳои Ислом Каримов миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон сохта шуда буд, он низ аз байн бардошта шуд. хулоса чунин гуфтанӣ ҳастам ки аз гармшавии муносибатҳои ӯзбекҳо ва тоҷикҳо мардуми оддӣ хело хурсанд ҳастанд ва қобили хурсандӣ аст ки мо мардуме ки чандсад солҳои қаблӣ дӯст будем, яъне ҳамоин ҳастем ва дубора боз ҳам ба якдигар наздик мешавем. ва як чизи дигарро фаромӯш накарда ба шумо бигӯям ки рӯзи 7 март дар назди кохи Борбад фурӯш ва намоиши маҳсулоти Ӯзбекистон барои сокинони Душанбе ва ҳамчунин меҳмонони пойтахти Тоҷикистон доир карда мешавад. имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навори кӯдаки 3 солаи тоҷик қариб ҳамаро ба ҳайрат овардааст. ин кӯдак Нуъмонҷони Хотирмурод ном дошта, аз деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ мебошад. амакаш ки кӯдакро ба навор мегирифт, номи давлатҳоро мегирад ва ин кӯдак бошад дарҳол фикр нокарда ҳатто номи пойтахтҳоро тез ҷавоб медиҳад. биёед хубаш ин наворро ман ба шумо нишон медиҳам, худатон бубинед ва ба ин хурдсоли тоҷик офарин бигӯем. Я буду называть нескольких государств мира, ты будешь отвечать их столицы, да? Да. Таджикистан, Шаме. Киргизия, Ташкент. Узбекистан, Ташкент. Казахстан, Ашна. Туркмения, Ашхабад. Грузия, Тбилиси. Армения, Ереван. Мултан. Шинел. Азербайджан, Баку. Молдавия, Шинел. Латвия, Ира. Литва, Крым. Эстония, Крым. Россия, Москва. Украина, Киев. Белоруссия, Минск. Албания, Зана. Бангладеш, Дака. Ангола, Анда. Тунис, Тунистони. Бахрайн, Панама. Белиз, Лимопан. Болгария, София. Алжир, Алжир. Боливия, Суккери. Боствана, Габарони. Венгрия, Пеш. Венесуэла, Акаш. Гамбия, Манжур. Панама, Панама. Ватикан, Витконстон. Гана, Акра. Дания, Копенгаген. Ирак, Багдад. Монако, Монако. Ирландия, Дублин. Камерун, Яунде. Катар, Доха. Америка, Вашингтон. Люксембург, Люксембург. Колумбия,
Богота. Япония, Токио. Замбия, Дака. Новая Зеландия, Лондон. Джибути, Джибути. Англия, Лондон. Ливия, Триполи. Франция, Париж. Малта, Валета. Гибралтар, Гибралтар. Монголия, Ламбасо. Германия, Берлин. Италия, Ри. Нигерия, Уза. Гватемала, Гетмала. Канада, Отава. Норвегия, Осло. Испания, Мадрид. Оман, Маскат. Ватикан, Кан. Афганистан, Кабул. Перу, Рима. Китай, Пекин. Республика Корея, Сеул. Бразилия, Бразавила. Индия, Дехли. Македония, Копи. Гвинея-Бисау, Сау. Иран, Тигран. Судан, Хартум. Финляндия, Хелсинки. Польша, Варшава. Гонконг, Гунгун. Того, Роме. Бельгия, Игра. Брю, Брюссель. Уганда, Камала. Греция, Синап. Салвадор, Сахалнадор. Уругвай, Монтевидео. Португалия, Габон. Филиппины, Балила. Сингапур, Сингапур. Сирия, Тамас. Хорватия, Магриб. Египет, Каир. Чехия, Рага. Австралия, Бомбей. Чили, Рага. Чили, Сантаси. Аргентина, Буэнос-Айрес. Швейцария, Лео. Мексика, Мехко. Эквадор, Кито. Куба, Куба. Эфиопия, Кага. Коста-Рика, Нахоси. Ямайка, Ангестон. Марокко, Саба. Шри-Ланка, Коломбо. Никарагуа, Манагуа. Швеция, Стокгольм. Сейшели, Виктория. Буркина-Фасо, Ладуга. Сербия, Белград. Лаос, Сенчан. Зимбабве, Аре. Австрия, Вена. Саудовская Аравия, Эйдиат. Парагвай, Сунсун. Суринам, Аламалабу. Кабо-Верде, Рая. Мауритания, Акшур. Комори, Молони. Непал, Атманду. Конго-Киншаса, Киншаса. Малдиви, Мали. Лихтенштейн, Адус. Фиджи, Сува. Арабские Эмираты, Абу Бади. Мозамбик, Мапуту. Науру, Гари. Мьянма, Епиду. Малайзия, Лумпу. Нидерланди. Эдам. دوستانی عزیز، پس از تماشای این نوار من باور دارم که در دل هر یک شما آرزو پیدا می شود که فرزندان شما هم همچنین باشد. برای این مهنت و نظارت کردن در کار. خب دوستانی عزیز، اگر نوار با شما مخول شده باشد حتما ابونه شدن و لایک گذاشتن را فراموش نسازید. 24 тысячи 24. Зимой, да? зимой. А летом? Летом 17, 18. Здравствуйте. Какую вы зарплату получаете? Я не знаю. Ну, зарплаты ничего не можем сказать. Почему? Премия 5000. Не общий. Вместо зарплата 28-30 некоторые. И все. Петр Бирюков, заммэра Москвы, сказал, что дворники в Москве получают по 45 тысяч. Вот мы хотим выяснить, правда ли это? Нет? А вы не можете рассказать, какая у вас зарплата? Январь месяц 30 получилось, что